лабай. Бародарам, ту куҷо шудӣ? Як саши туро интизорем. хуб, майлаш. Мунтазир бошен. Барвақттар кун дӯстам. Майлаш, мо мунтазирем. ҳозир мерасам. аллакай омадаи суд аст. ту дар куҷо будӣ? Як саши туро интизор будем. дӯстам, напурс. бо як марде вохӯрдам. хеле фақир буд. кӣ буд? дӯстонам, монда шудам. баъд суҳбат мекунем. хай, меравем. хуб, майлаш. салому алайкум. алейкум салом. алейкум акаҷон. хуб ҳастед? саломатиятон хуб? алейкум салом. марҳамат, шинед. хуб ҳастед бачаҳо? ҳама хуб аст? саломатиятон хуб аст? худоро шукр, ҳама хуб аст. масъалаи пул ҳамаш тайёр аст. хай бачаҳо, ҳама хуб бошад, биё дар масъалаи кор суҳбат кунем. ҳама пулҳо тайёранд? ака, кани як ҳисоб кун. бале, фаҳмо. дар ин ҷо каме мо хато кардем. ҳаминро ислоҳ кардан дар кор. бале, ин хатогиро мо фаҳмидем. бале, мо пулҳоро ҳисоб кардаем. ташвиш накашед. ҳамаи пулҳо дар ҳамин ҷо. шахсан худи ман ҳисобидам. дар ин ҷо 1 миллион сомонӣ аст. агар дилатон дур равад, метавонед ҳисоб кунед. шумо чиҳо гуфта ҳисодед? ма ба шумо бовар дорем. агар ба шумо бовар надоштем, бо шумо ҳамкорӣ намекардем. миннатдор. хай бачаҳо, мо рафта аз хафои кор мешавем. ҳарчи зудтар корҳоямонро буд кунем. боз дар алоқаем. майлаш, хуш омадед. майлаш бачаҳо. хай, паноҳатон ба худо. майлаш, паноҳатон ба худо.
تو چی کار کردی اکا؟ من تو رو نشناخته ایستادم. تو را غضب فرو برده است. ба корхонаашон меравем ака. Майлаш.
салому алейк. Самир? чӣ шуд? гап зан, чаро хомӯш истодаӣ? Самир? Самир, ки ин корро ба ту кард? ман нафаҳмидам Самир, дар ин ҷо чӣ гап шуд? пулҳо канӣ? гап зан, чӣ гап шуд? дар ин ҷо чӣ кор мекунед? дар ин ҷо чӣ гап аст? гап зан! акай умед, дар ин ҷо чӣ гап аст? истед, шумо нодуруст фаҳмидаед. алиҷон, шумо чӣ кор карда истодаед? ҳозир ҳамашро мефаҳмонам. гапро зиёд накун, аз ин ҷо бароен, зудтар! истед Алӣ, ту нодуруст фаҳмидӣ, ҳозир ҳамаашро мефаҳмонем. ман дида истодам, чиро нодуруст фаҳмидам? исто, ором шав. ту нодуруст фаҳмидаӣ. гапро зиёд накун, аз ин ҷо бароен, зудтар! бароен аз ин ҷо, бароен! исто, ман худам ҳамашро мефаҳмонам. ака, биё бароем, ӯ дар ғазаб аст, ҳозир ҳеҷ чизро чӣ намефаҳмад. магар мо одам куштаем? агар хоҳӣ парон маро. магар ман девона шудам омада дар корхонаи ту одам мекушам? ин корро ман накардам. агар бовар надошта бошӣ, парон маро. ман наметарсам. дигарашро худат медонӣ. исто Алӣ, мо ҳамаро мефаҳмем, баъд исбот